Салом, дӯстон ва тамошобинони доимии барномаи «Матрица», нахуст ароси марказии барнома барои ҷавонон, ки дар бораи хизматрасониҳои интернетӣ, гаджету ва одамоне нақл мекунад, ки ҳамаи инҳоро фикр карда мебароянду барои истифода бурдан пешниҳод менамоянд. Дар студия Илҳом Бобоев. Хотиррасон менамоем, ки ҳамкори барномаи «Матрица» ширкати Тисел аст. Ширкати Тисел баҳри муштариён бастаи муфиди интернетии G Плюсро пешниҳод менамояд. Акнун трафик дар бастаҳо ба шабу рӯз баробар тақсим карда шуданд, яъне ҳангоми пайваст намудани бастаи G Плюс 2000 1000 мегабайт рӯзона ва 1000 мегабайт шабона интернет пешниҳод мегардад. Бо Тисел боз ҳам бештар интернети баландсуръат. Имрӯз дар «Матрица»: интернет чист? Инстаграм дӯстонро эҳтиром мекунад. Лайфхакҳои нави «Матрица» барои телефон. Бо «Матрица» ҳамеша огоҳ ва доимо дар тренд бошед. Инстаграм дӯстонро эҳтиром мекунад. Инстаграм, шабакаи тасвирӣ, функсияи тозаеро дохил менамояд, ки он имкон медиҳад хабару паёмакҳои баъзе аз истифодабарандагонро пинҳон намояд, лекин онҳоро дар қатори дӯстон нигоҳ дорад. Барои ин аломат танҳо се нуқтаро бояд пахш кард ва баъдан тугмачаи мавтро интихоб намуд. Эҳтиёт бошед, VPN филтр таҳдид мекунад. Дар 50 кишвари дунё вируси нави компютери қариб 500 ҳазор компютерро корношоям кардааст, менависад ширкати амрикоӣ Cisco Systems. Дӯстони азизи ман, мехоҳед бештар аз олами хайтек огаҳӣ пайдо намоед ё аз олами технологияи муосир? Пас марҳамат ба медиапортали мо, бахши «Матрикс» бо ҳамкории ширкати Тисел. Инстаграм дӯстонро эҳтиром мекунад. Инстаграм, шабакаи тасвирӣ, функсияи тозаро дохил менамояд, ки он имкон медиҳад хабару паёмҳои баъзе истифодабарандагонро пинҳон намояду, лекин онҳоро дар қатори дӯстон нигаҳ дорад. Барои ин аломати се нуқтаро пахш намуда, тугмаи мютро бояд интихоб кард. Ба ғайр аз паёмакҳо, инчунин таърихро низ пинҳон кардан мумкин аст. Дигар нафар огоҳӣ намеёбад, ки паёмакҳои ӯ пинҳон шудааст. Бар зами ин, истифодабаранда огоҳиҳоро оид ба шарҳу паёмакҳо, ки дар он ӯ ба қайд шудааст, қабул карда метавонад. Хусусияти намоёнии паёмакҳо дер боз дар Фейсбук ҷорӣ шудааст. Шабака имкон медиҳад, то паёмҳои шахси муайянро то 30 рӯз ё умуман қабул нанамояд, лекин он шахс дар қайди дӯстон боқӣ мемонад. Чунин функсияи Инстаграм имкон медиҳад, то истифодабаранда баъди дидани хабарҳои нав хабарҳоро боз такроран дар ҳамин саҳифа набинад. Акнун замима нишон медиҳад, ки кадом хабарҳо давоми 48 соат дида шудаанд ва кадомашон нав. Ҳоло ин функсия дар ҳолати озмоишӣ қарор дорад ва маълум нест, ки кай он фаъол мегардад. Робопӯст худро табобат мекунад. Биомуҳандисони донишгоҳи Карнегии Меллон пӯсти электрониро ихтироъ кардаанд, ки худашро табобат мекунад. Он аз металли моее, ки бо маҳсулоти резинӣ омехта шудааст, иборат мебошад. Ҳангоми захмдор шудани пӯст зарраҳои металлӣ ҷойҳои холишударо пур мекунад. Бино ба гуфти сардори лоиҳа Кармел Маҷидӣ, технологияи нав имкон медиҳад, то робот ҳатто дар ҳолатҳои нуқсонии калони техникӣ метавонад ҳушашро сиҳат кунад. Ҳамин гуна монанд технологияро мо дар роботи Т-1000 филми «Терминатор 2» мушоҳида карда метавонем. Олимон иброз медоранд, ки маҳсулот хело нарму маҳин буда, хело васеъ шуда метавонад, лекин ба даридан ва сӯрох шудан ҳоло бисёр тоб дода наметавонад. Охири соли гузашта дар Ҷопон полимери шишамонандеро сохта буданд, ки шикофу тарқишчаҳояшро соз мекард. Дар оянда чунин технология дар экрани смартфон ва планшет истифода шуданаш мумкин аст. Эҳтиёт бошед, VPN филтр таҳдид мекунад. Дар 50 кишвари дунё вируси нави компютерӣ беш аз 500 ҳазор компютерро корношоям кард, хабар медиҳад ширкати амрикоии Cisco Systems. Вируси мазкур, ки VPN Filter ном дорад, ба махзани иттилоотии компютерҳо ворид шуда, файлҳои заруриро нобуд мекунад. Ғайр аз ин, тавассути ин вирус ҷинояткорон метавонанд маълумоти махфии компютерҳоро дастрас кунанд. Мутахассисон иброз доштанд, ки ин вирус аллакай дар 54 кишвари дунё паҳн шудааст. Дар чанд моҳи охир ин аввалин таҳдид набуда, моҳи апрел мутахассисон аз паҳншавии файлҳои ба вирус мубтало гаштаи Microsoft Word-ро ошкор намуданд. Он вақт зери таҳдиди шадид ширкатҳои тиҷоратӣ ва технологияҳои Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ва Шарқи Наздик қарор гирифтанд. Ҳаҷми нав, имкониятҳои нав ва ҳамаи ин дар бастаҳои интернети нави G плюс аз Tcell. Акнун интернет ду маротиба зиёдтар мешавад. Рӯзона истифода баро, шабона ҳамон қадари дигар ба даст ор. Дар ҷаҳони интернет фаъолтарин бош. Маълумоти муфассал бо рақами 970 ё дар сомонаи tcell.tj. Бастаи интернети нави G плюс аз Tcell. Ҳаҷми зиёдтар, имконияти зиёдтар. Инак, телефонҳоятонро ба даст гиреду тайёр шавед. Лайфхакҳои муфид дар бораи телефонҳоятон дар барномаи «Матрица» худи ҳозир. Всем привет! Рубрика «Лайфхак» в программе «Матрица» начинается. Для вас работаю я, Дима Рео, и сегодня мы расскажем о 10 лайфхаков с телефонами, которые нужно знать. Номер первый. Новые смайлики. Если добавить китайскую клавиатуру, то получите множество забавных смайликов, которые разнообразят текст сообщения. Откройте настройки, выберите основные, клавиатура, затем клавиатуры и новые клавиатуры. Найдите и выберите клавиатуру под названием китайская упрощенный Pinyin QWERTY. Откройте клавиатуру, в тексте сообщения зажмите 1, 2, 3, затем решетку плюс равно. И среди привычных символов вы увидите смайлик. Нажмите на него, и в верхней строке клавиатуры появятся различные выражения лица. Правда, сейчас уже у всех практически есть эмоджи, благодаря которым можно не устанавливать специальные сложные языки. Номер два. Еще один лайфхак касается того, как зарядить телефон без зарядки. Для этого нужно иметь второй гаджет с такой же батареей, а также OTG кабель и обычный USB с выходом. Необходимо сначала присоединить провода друг к другу, а затем и телефоны. Ну а после этого вы сразу заметите, что началась зарядка. Кстати, еще можно зарядить телефон от телевизора или компьютера, используя USB-провод. Номер третий. Следующий совет для андроида относится к, пожалуй, самой главной проблеме всех Android-телефонов. Это время работы без подзарядки. Срок службы батареи не радует ни одного пользователя этой продвинутой операционной системы. Но ребята из компании XDR решили выпустить мобильное приложение, которое контролирует практически все и содержит целых 6 режимов энергосбережения, в том числе и во время соединения вашего телефона с интернетом. Оно называется PowerGuard. Оно поможет вам в разы увеличить время работы аккумулятора вашего мобильного устройства, регулировать частоту процессора и оптимизировать ядро, а также систему параметров загрузки и процессора. Номер четвертый. Для того, чтобы экран вашего мобильного выглядел словно чистейшее зеркало, достаточно нанести пену для бритья на переднюю панель вашего мобильного и растереть, например, туалетной бумагой, после чего отполировать сухой тканью. Номер пятый. Все любят игры и ненавидят рекламу. Вместо того, чтобы избавиться от рекламы платно, вы можете сделать это совершенно бесплатно. Чтобы отключить рекламу в играх, переведите телефон в режим полета, либо просто выключите Wi-Fi и передачу данных. Таким образом, реклама до вас не доберется. Кстати, в настройках игры в новых версиях Android можно перекрыть доступ в сеть конкретно этой игрушки. Номер шестой. Научите ваш телефон свистеть, чтобы лучше его находить. В этом вам поможет специальное приложение. Просто введите запрос «свистящий телефон» в Google Play. После скачивания потерять телефон будет куда сложнее, чем обычно. Ну а чтобы достичь больших результатов в игре, переведите дату в телефоне или на планшете на несколько лет вперед. Когда вы вернетесь в игру, вас ждут ресурсы, добытые за несколько лет. Если вы вернете настоящую дату, то полученные ресурсы останутся на месте. Главное во время игры не подключаться к интернету. Разумеется, не все игры подходят под этот хакинг, но, возможно, некоторые из них отлично впишутся в этот режим. А следующий лайфхак будет удобен для пользователей сложных приложений. Понадобится только сам переносной источник питания, то есть батарейка. Касаясь к монитору отрицательным полюсом батарейки, пользователь без труда сможет совершить даже самые сложные ювелирные операции. Кроме того, из-за незначительного магнитного поля дисплей смартфона будет более точно работать. Многие сталкиваются с проблемой, когда телефон необходимо положить на устойчивое место. Особенно явно она становится на пляжах и пикниках. Подойдут обычные солнцезащитные очки. Сложив их лапками друг к другу, на стекло следует разместить сам телефон в горизонтальном положении на бок. Лайфхак позволит не только оставлять смартфон на видном месте, но и уберечь его от попадания в него воды и пыли. Аналогом очков может выступить и канцелярская скрепка. Для размещения телефона достаточно будет согнуть ее и поставить гаджет сверху. Ну и последний в списке, номер 10. Заблокировать телефон от грабителя. Согласитесь, без своих функций телефон превращается в кучу стекла, металла и пластика. Крайне важно не растеряться и принять необходимую меру – заблокировать свой телефон в случае его потери. Это можно сделать, связавшись с оператором с другого мобильного устройства. Нужно будет только продиктовать серийный код своего телефона. Ну а если ты не знаешь кода, поспеши его записать, набрав простую комбинацию *#06#. Это были лайфхаки в программе «Матрица». Хорошего настроения и хорошей недели. Пока-пока. 4 сол пеш мо дар Тоҷикистон як маъракаи хело ҳам бузургро ташкил кардем. Ин ҳам бошад ҷорӣ гардидани насли нави интернети 4G мебошад. Ва ширкати Tcell бошад аввалин шуда 4G интернетро дар Тоҷикистон фаъол намуд. Оё шумо медонед, ки интернет кай пайдо шудааст ва ё дар куҷо пайдо шудааст? Ширкати Tcell бо барномаи Матрица якҷоя ба ин саволҳо посухи дақиқ доранд. Таърихи интернет. Дар солҳои 90 интернет ҳамчун шабакаи ҷаҳонӣ зуҳур намуд. Дар соли 1990 интернет аллакай 300 000 истифодабаранда дошт. Соли 1991 Gopher ва World Wide Web кашф гардид. Онҳо хадамоти интернет буда, миллионҳо истифодабарандагони навро ҷалб месозанд. Интернет имрӯз ҳамагӣ чанд кишвари Африқо ва Осиёи Шарқиро фаро нагирифтааст. Миқдори мошинҳои интернет қариб 20 миллион, миқдори истифодабарандагонаш аз он 5-10 маротиба зиёд аст. Шабакаи умумии ҷаҳонӣ моли кист ва барои он кӣ маблағ медиҳад? Интернет системаи тақсимкунандаи номутамарказ мебошад, яъне дар он нуқтаҳои марказӣ мавҷуд нест. Қоидаҳои фаъолияти он стандартӣ карда шуданд ва барои ҳама дастрас мебошанд. Аз нуқтаи назари техникӣ интернет иборат аз маҷмӯи шабакаҳои нисбатан хурде мебошад, ки онҳо низ якхела нестанд. Интернет расман ба ягон шахси алоҳида тобеъ нест. Пардохти хароҷот барои дар ҳолати фаъол нигоҳ доштани каналҳои кӯҳна ба уҳдаи истифодабарандагон гузошта шудааст. Хароҷот барои ба роҳ мондани каналҳои навро бошад, ҳукуматҳо, ширкатҳои азими телекоммуникатсионӣ, фондҳои маблағгузорӣ ба уҳда доранд. Барои чӣ шабакаро донистан зарур аст? Истифодабарандагони интернет ҳар рӯз усулҳои нави нисбатан самараноки сохтан, нигоҳ доштан ва дастрас намудани иттилоотро кашф менамоянд. Ҳар қадаре ки истифодабарандагони шабака зиёд бошад, онҳо ҳамон қадар зиёд иттилоот истеҳсол мекунанд. Интернет имрӯз муҳити асосии иттилоотӣ, маҳалли ҳамлу нақли иттилоот ва ахбори азими умумиҷаҳонии иттилоот мебошад. Рӯзноманигорони New York Times нақши интернетро ҳамин тавр муайян намуданд. Дар ҳазорсолаи нав иттилоот дастрасӣ ба селаи иттилоот дар ҳаёти одам нақши рӯзафзун пайдо карда, дар он мутамарказ гаштан ба қисми ҷудонашавандаи ҳаёти мо табдил меёбад. Ин буд як маълумот оид ба интернет. Дар барномаҳои оянда маълумотҳои техникӣ ва соҳавии интернетро баҳратон пешкаш хоҳем кард. Дӯстони азизи ман, бояд барномаро ба охир расонам. Агар шумо чизеро нафаҳмед ва ё онро ба планшет ва ё смартфонатон сабт карда натавонистед, дурафтода нашавед. Ҳамаи ин маълумотҳоро шумо метавонед аз бахши Матрикс, ки бо ҳамкории ширкати Тисел омода карда шудааст, тамошо намоед ва ё хонед. Бори дигар қайд намоям, ки ҳамкори барномаи Матрица ширкати Тисел мебошад. Ширкати Тисел баҳри муштариён бастаи муфиди интернетии G Плюсро пешниҳод менамояд. Акнун трафик дар бастаҳо ба шабу рӯз баробар тақсим карда шуданд, яъне ҳангоми пайваст будани бастаи G Плюс 2000 1000 мегабайт рӯзона ва 1000 мегабайт шабона интернет пешниҳод мегардад. Бо Тисел боз ҳам бештар интернети баландсуръат. Нашри нави барномаи Матрицаро шумо метавонед пас аз як ҳафта дар ҳамин рӯз ва дар ҳамин вақту соат тамошо намоед. Бо шумо будам ровии барнома Илҳом Бобоев. Хайр.